салом духтору ва тамошобинони канали ман имрӯз мехостам ба шумо дар бораи бародари калонии худам чанд сухан гӯям. Бародари ман дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунад ва дар он ҷо фаъолияти ҳуқуқшиносӣ яъне адвокатӣ дорад. Ба касоне ки кӯмак барои бекор кардани депортатсия ё запрет новобаста аз оне ки дар Тоҷикистон ва ё дар Россия қарор дорад ва ё барои гирифтани РВП ё ВНЖ дар Федератсияи Россия ва боз дигар машваратҳои ҳуқуқӣ кӯмак лозим бошад, акаи ман метавонад бо нархи дастрас ёрии ҳуқуқии босифат пешниҳод кунад. Ҳамчунин метавонад аз номи шумо ё наздикони шумо дар суд баромад кунад. Машварат ва маслиҳатҳои ҳуқуқиро метавонед ки бо забони тоҷикӣ, ӯзбекӣ ва русӣ гиред. Телефон барои тамос дар рӯи экрани шумо аст. Метавонед бо ин рақам мустақим ё бо тариқи WhatsApp ё Telegram тамос бигиред. Аз сабаби оне ки тамошобинони зиёди канали ман аз Россияанд, хостам ба шумо чунин маслиҳати муфидро диҳам. Агар ба шумо ҳуқуқшиноси ба боварӣ лозим бошад, ҳатман ба акаи ман дар тамос шавед. рӯзи 20 октябр дар мактаби кӯдаку озмуни исломӣ баргузор гардидагӣ буд ки бачаи ман дар байни синфҳои 7 ҷойи аввала гирифтааст ва бачаамда барои дуруст ҷавоб додан ба 10 савол тӯҳфа додиам. ин варақда бачаи ман худаш навистагӣ, я бояд ки маълимашда медод. маълимаша пурсидае ки бурда ба падару модарам нишон диҳам, рӯзи душанбе мебиёрам гуфта. духтармам ҳамихел дар варақ навистаи айваям гирифтиян. ҳамашон дар варақ ҳамихел аузубиллаҳи минашайтони раҷим гуфта навистиян ва барои иштирок кардани писарам ман хеле шод шудам. духтаро ман ҳозир иҷода обед тайёр кардесам. ман пюре, гречка ва котлета кардесам. ҳозир ина гречка қариб ки тайёр шид. гречка 1/2 мемонему. баъд подлива мекунем. ман ҳозир шумода нишон медиҳам як намуд подливаи осона ки вае метавонед шумо бо макарон бо любой гарнир истифода баред. сковородкада аввал камтар сливочное масло меандозему камакак равғани растанӣ. баъд 2 қошуқ орд ҳамроҳ мекунем. духтаро орда ки ҳамроҳ кардем, камтар бирён мекунем ки маззаи орд буроя да подлива маззаш набуроя гуфта камтар орда бирён мекунем. баъд 1 қошуқ томатная паста ҳамроҳ мекунему. томатам кати орд бирён мекунем. кофта оба ҳамроҳ мекунем. бисмилlah. омехта мекунем ки камочки нашаванд. ман мурч ҳамроҳ мекунам камтарак. намак ҳатман. камтари дигар паприка. каме зираи майда кардагӣ ҳамроҳ мекунем. ҳамаша омехта мекунем. охирда боша лавровый лист андохтам бо ина духтаро. баъд омехта карда мемонем ки 2 минут бори буҷӯша. қариб ки тайёр шид подливамон. нигоҳ кунед хушрӯ ҷӯшидесай. айбайн 2 дақиқа гузашт. аки 1 қошуқи пур сметана ҳамроҳ мекунему омехта мекунем. 1 бор дига ҷӯша тамом. подлива тайёр шид. тайёр кунем духтаро ҳамихел рецептгатӣ. дар охир дидем ки подливатон ғафстарака метавонем ки оби ҷӯшидагӣ ҳамроҳ кунем ну бо монем ки 1 бор дига буҷӯша. подливаи мо универсалай ҳамаи гарниро қатӣ мешаванд. макарон, гречка, котлета, булгур, приловка ҳама чӣ қатӣ метавонем ки и подливая тайёр кунем. хӯрокҳои мо тайёр шидан. мо оста дастархона накриват кардан мегирем. ҳамин пюре камтар монда шавад тамом. мо ҳозир магазини Nike омадем Дубай Маринада. шавҳарам иҷо дахчонда 1-2 чиз гирифтаниянд. бачаам катӣ ҳозир примеряет дора. шавҳарам мо иҷо шидем ждат кадесемшон. ҳавоям да иморот аллакай хунак шидесай барои ҳамо
хостоста бо либосҳои камтар ғафстар харидан дар кор. Акоиҷа ҳаво хунукӣ бад намешаваю, курткаву палтои хеле чизо пӯшида намешава. Ба ҳар ҳол чизои ғафсак бояд ки бихарем. Нормально, вот посмотри, у меня тоже так же. Если вам удобно, Ну, как тебе? Барем оны. Занакоям мегирам, мардакоям. çapalaya duruyor çok oluyor bak. Böyle bir این بدونه برای چیزی خشیدم بیای پرچمچه بدونم Урведа ки манам азаш грехтак дурзай температура кадесай. Температураш намефурӯя, панадол метиямша як мефурӯя, боам хел шаби дароз температура мекна. Ҳамда ҳозир мо як больница овардем, больницаи Шейх Халифа. Ҳозир дору додан муждат кадесем ки температураш фурӯя. О, девочка, это дика. Чума, чума. Ина температураи рӯведа фуромад, худо ба шукр. Айрӯи гулунош будай, гулунош варам кардагӣ будай, инфекция гирифтай. Амуда ҳозир дору навистан, гуфтан ки ҳамин доруя кардан гирад, иншолло ки соз мешавад. Дар бораи больница чӣ гуфтаним, беҳад больницаи хуб, духтурош нағз муомила мекунанд. Мо аввал дар омадем регистратсия кардем рӯведая, паспорташ катӣ. Як духтур омад, дидакша обследование гузаронд и гуфтан рафта сум спорен, 160 дирҳам споридем. Баъд дигар духтур омад, дид бо гулуноша, гӯшоша, хуб температураша санҷидан, шикамша дидан, хай ҳама ҷоша обследование гузарондан. Баъд сабабша гуфтан ки айрӯи гулунош варам кардагие гуфтан и дору додан. Температураш фуромад, баъд рецепт навистан. Ина рецепташ ҳозир рафта иншолло ки мо мехарем доруоша. Иҷада асосан барои ҳамин температурашаю, баъд барои гулунаш антибиотик навистагияну и аллергический сироп навистагияй.
ҳозир бурем ҳамёя бутем иншоалло ки шифои комил меёбад духтаракмон. мо дар ҳамин муддати 4 моҳи истодагимон аввалин бора балница омадем. Балница наёя ҳеҷ кас ҳеҷ вақт. хай чӣ гуфтанин балницашон нағз муомила мекунанд кӯдакати хай хидмонкатиам сумам уқасуми калона гирифтан 160 дирҳам гирифтан хай просто обследование гузарондану и дору навистан баъд ҳамун дору додан барои фуровардани температураш. ин балница дар Аҷман қарор дорад дар наздикии хонаи хидмонай. муомилаҳошон кати бемор хеле хуб будай. ине масҷиди калонай Аҷманда. имрӯз рӯзи ҷумъа аз сабабе ки мо дар балница будем шавҳарам натонистанд ҷумъа рафта. ҳозир уже биромадестанд ай намози ҷумъа. ҷоя ман нав дидам ки занакоям масҷид ҷумъахонӣ меомада буданд не тарафта. раҳмат духтаро ки видео то охирша тамошо карден. дар ҳаққи духтара ки ман дуо кардана фаромӯш насозен духтаро. ман ин видеоя шаб монтаж кардам аллакай руведаи ман шукри алло беҳтарай. баъди ай ҳамун балница омадагимон дигар температура накард аҳволаш хубай. ба ҳар ҳол бояд ки эҳтиёт кунам. аллоҳи меҳрубон ҳамаи моро дар паноҳиш нигаҳ дорад. то видеоҳои оянда худоҳофиз.